ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои Фуруши аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо ба ҳари шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем дӯстон. Хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ватсап роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсап то поделиса кунем. Марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кулоб, дар поёни Равшан гуфтагӣ аст. аз Равшан 1 километр поёнтар аст шаҳри Кулоб. хоб масоҳати заминашо 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор ҳамон банияш дар дуруни хона аст ки ремонти замонавӣ нав кардагӣ. гирди хона пол ниход маҳкам, дар берунаш ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки дегдонхона адел надорад. ремонти хонам 100% обсвет дорад. сарошона фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мешавад. мега соҳибшон ҷои нағд аст ва кадом бардорем ки ҳамхел хонаи замини аз шаҳри Кулоб дар кора марҳамат қатишон муомила кунед, яъне ки ба шумо арзон карда метиҳанд. вариантҳои алиши ҳам ҳаст. ба ягон квартира кати алиш мешавад дӯстон. кадомитон мехаред арзон мекунад, кадомитон алиш мекунед ба квартира. рақамошон дар поёни видео аст, метавонед бештар маълумотро гиред. хона бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ таъмин аст. шумо агар ҳамин хел хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш, барои реклама дошта бошед, дар номери имо ватсап роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар райони Вахш, дар деҳаи Шаҳриёрӣ ду гуфтагӣ аст соҳибшон. маҳсулоти заминашон 8 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор, ошхона, ҳаммом, дегдонхона, аловхона, адел надорад ки дарони хонаҳо калон дӯстон аст ки бо қатъи навес дорад, яъне ки навес шуда аст. гирди хона полни худ маҳкам аст. дарахтони мевадиҳанда арча ҳам хел шондагӣ аст. обсвешам бе проблема аст. дӯстон азиз, срочна бо нархи арзон фурӯхта мешавад. нархаш 180 000 сомон, яъне ки бозам савдо ва муомила мекунем. мега дар назди хона кадоме мехарад, хонаи нав сохта ки ҳамаш уже омода аст. 180 000 сомонӣ бозам савдо мекунем. мега дар рақамҳои поёнмода имо ватсапам дорад. марҳамат, дигар маълумотша метавонед гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар жилмастиф гуфтагӣ аст, пеши бозор. як хонага квартира аст. дар якум ошхона қарор дорад. 25 квадрати метр ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш отделни ҳаст. доми 4 ошхонаи кирпичина дӯстони азиз, яъне ки балкон надорад. мега соҳибшон отопление дорад ва атрофаш мега масҷид, мактаб, садик, мега бозор пеши ҳамин квартира ҳаст. наздика мега, яъне ки чанд намуд маршруткаҳои 5, 16, 18, 44 ба пеши дом мегузарад. мега соҳибшон ҷои нағза мега ремонти средня срочна бо нархи арзон фурӯхта мешавад. 165 000 сомон, яъне ки бозам савдо ва муомила мекунем. мега дар назди квартира кадоме ки мехарад фақат одамони харидор алиш намешавад то қа суми холӣ. марҳамат, дигар маълумота аз рақамҳои поёнмода гиред. дӯстон, замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар қурғонтепа пеши балинсаи қарабулода қарор дорад. замини обӣ аст. бардороне ки ҳам хали замини холӣ сӯрох карда буданд. ин шаҳри Бохтар ба мо пешниҳод шид. рости гап аз шаҳри Қурғонтепа вообще замин ёфтан қинай, замин умуман нест. дӯстон, хай ина вариант ба шумо агар ки маъқул шавад. маҳсулоти замин 6 сотиқ замини холӣ аст ки барои хона кардан ҷои мувофиқ аст. дар инҷа замини обия мега соҳибшон. дар инҷа уже одамо зинда кардастанд. наздики бозори ҳоҷи шариф мешавад. кадом ҷо? наздики бозори ҳоҷи шариф бо нархи 100 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам мегад савдо карда мешавад. кадоме ки мехарад. рақамошон дар поёни видео аст. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада маълумотҳои пурра ва 100% аз соҳиби ҳамин замин гиред. марҳамат, аз шумо хоҳиш мемонад ки фақат лайкотона мондан гиред ва силкаи видеонавори моро дар имо ватсаптон поделиса кунед. ба шумо чӣ хонае ки дар кор аст дар комментари нависед. албатта мо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем.
квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразем пеши мактаби 91 гуфтагӣ аст, пушти мактаби 91 да қарор дорад. Як хонага квартира аст ки дар чорум ошина қарор дорад, 44 квадрати метр аст ки обсвет аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, аделна ҳамаш қоида аст ки обгарми хунук, яъне ки ремонти хона средна барои зиндагӣ кардан 100% мешавад, яъне ки срочна мега бо нархи 285,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Боза муомила мекунем, мега як хонага, яъне ки дар ош калоне хони ду хонага кадам метавонед 44 квадрати метр аст дӯстон. Нархша мега бо арзона ва муомила мекунем, ҳуҷҷатош мега 100% мега тайёр омода мега барои оформид кадам. Ба кадоми бардорӣ ки хел квартира агар маъқуле ки вариант дорад, марамад рақамошон дар поини видео аст, метавонед ки бештар маълумотша аз соҳиби квартира гиред. Шумо агар ҳам хали квартира ёки замин, мошин, мағоза чизе ки барои фурӯш дошта бошед бардорон, метавонед ки маълумотша қати суръатош роя кунед. мо рекламада дар видеои оянда мемонем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Итоқ гуфтагӣ аст, кишоварз. Ҳамин хеле маълумот аст, бо кадомтон агар нафаҳмед хай бо занг зада аниқ мекунем. маҳсулоти заминашон 6 сотих замин аст ки ду дар хона кардагӣ уже тайёра временка ва 3-4 дара дига фундаментошам рехтагӣ ҳастай. чанд ҳамун дарахтони мевадиҳанда дорад обсветшам аст, рӯи ҳавлишам бетон кардагиай, яъне ки ду дар хонаш уже тайёра барои зиндагӣ кардан ва боз барои дига хонаҳо, барои хонаҳои нав фундаментош баланд рехтагиай. хоҳем дар онҷа бо хона кадам мегирем. гирди хона полни ход маҳкам аст, обсведа дарахтони мевадиҳанда, яъне ки ошхона банияшам отдельный временка дорад дӯстон. срочна бо нархи арзон мега мефурӯшем. нархаш 100,000 сомония ки камтар дига муомила мекунем, мега фақат одамони харидор бошад мегад, яъне ки муомила дорад. марамад рақамошон дар поини видео мондаги аст, метавонед ки муроҷиат карда бештар маълумотҳои пурраша аз соҳиби ҳамин хона гиред. марамад дӯстон занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бардорон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар пеши стадиони Калон гуфтагӣ аст, соҳибшон пеши стадиони Ваҳдат. як хонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад, 48 квадрати метр ки дар онош калон аст. обсветшам аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки адел надорад ки ремонти нав кардагӣ аст. трезаҳои пластикӣ, ремонти хона нав, отдельна ваннаам дорад ки оби гарми хунукшам аст. хона обшим тайёра барои зинда кардан, ошхонаш отдельни ба масалан балконош, яъне ки ҷои ҳоҷатхона ва қатъи ваннаш отдельния мега, соҳибшон ҷудо аст. срочна мега бо нархи арзон фурӯхта мешавад ки 170,000 сомонӣ аст. пеши хонада мега чизҳои лозимӣ ҳаст, магазин, паказин, ҳамин хел чизо ҳаст. кадомтон дӯстон агар мехарем бо арзон ҳам мекунад, рақамошон дар поини видео аст, метавонед ки маълумотҳои пурра ва сатвозаша аз соҳиби ҳамин квартира гиред. марамад фақат одамони харидор. шумо агар ҳам хали квартираи фурӯшӣ дошта бошед, хоҳед рекламада мондан, ёки замин, ёки хонаи замин, ёки мошин, чизе ки набошад барои реклама, маълумотша қадди суръатош роя кунед. рекламада дар видеои оянда мемонем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленск район гуфтагӣ аст, деҳаи Ҳасанобод. ҳамин хеле маълумот пешбар шудагӣ аст. маҳсулоти заминашон 6 сотих замин аст ки 3 дар хона якта калидор духтагӣ аст ки хона коробка аст. дар инҷа обсветшам аст, мега срочна мега бо нархи арзон фурӯхта мешавад. нархаш 160,000 сомонӣ аст ки бозам савдо ва муомила мекунем, мега хона уже фақат ҳам як шкатур мекунед, дар треза мечаспонед, мезига зиндагӣ мекунед. соҳибшон дар они хонаҳо калона мега калидор меҳмонхона ҳамаш тайёр аст. дӯстон хай бо дига маълумотша мегирен. 160,000 сомонӣ бозам савдо мешавад. вариантҳои алишӣ ҳаст, мега ба як хонага квартира дар шаҳри Душанбе алиш мекунем, мега айки ҷоиш набоша, мега фарқ дорад, як хонага алиш мекунем, мега соҳибшон. ба кадоми шумо агар дӯстон ҳамин хел хона лозим бошад, марамад рақамошон дар поини видео аст, метавонед ки маълумотҳои пурра ва сатвозаша аз соҳиби ҳамин хона гиред. фақат лайкотона мондан гиред, видеонавори моро силкаша дар имо ба васантон подлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон, инам қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Файзрез гуфтагӣ аст, соҳибшон шаҳри Ваҳдат деҳаи Файзрез. хоб маҳсулоти заминашон 6 сотих замин аст ки 4 дар хона кардагӣ тайёр аст ки 1-2 дар хонаш уже тайёра барои зиндагӣ кардан. якта калидор подвал дорад ва дута дига калидорсои 5 метра мега ҳамин хел дорад. ошхона банияш мега дар дуруни ҳамин хона аст, проекти хона замонавӣ кардагӣ мега, яъне ки камтар дига ремонти як хел хонош мондагӣ аст. 1-2 дари хонаш барои зиндагӣ кардан мега 100% тайёр аст.
гирча маҳкам аст, обсвет дорад. дӯстон срочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 170,000 сомонӣ. ба кадоми шумо агар ҳамин хел хона лозим аст, маромад рақамошон дар поёни видео мондагӣ, метавонед ки маълумотҳои 100% ва пурраша аз соҳиби ҳамин хона гиред. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. кадоми нафаҳмед, маромад занг занад, бештар маълумотро аз соҳиби хона гирад. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ёвор, аниқтар маълумотшо нагуфтиян. кадоме ки мехарад мега мо худмон мефаҳмем мега соҳибшон дар ноҳияи ёвор аниқ маълумотшо нагуфтиян. маҳсулоти заминашон 6 сотиқ замин аст ки 3 дар хона, якта калидор, падвал, оғул, яъне ки кухни, баня ҳамаш ҳаста мега. ремонтшам ремонти хуба мега, гирдош маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дорад, рӯи ҳавли стяжка, яъне ки хона мега бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ омода аст. хона бо мебора, яъне ки ғуштҳои хали битоникати омода шудааст. ҷош мега нағза мега, голҳои зебо ва обам ҳастай. бо нархи 200,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам мега савдо мекунем, кадоме ки харидори аниқ бошад. маромад дӯстон, аз рақамошон дар поёни видео ҳаста, метавонед ки маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамҳои поёмода гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри хурҷанд дар 8 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибшон. маҳсулоти заминашон 6 сотиқ замин аст ки 2 дар хона, якта калидор, баня, ошхонаш дар дуруни хона аст, бо отдельнам дегдонхона, баня, ошхона дорад. хона коробка аст дӯстон, ки яъне ки ремонтуш пурра кардагӣ нест, бо ғушти пухта карди омода кардагӣ ҳаст мега соҳибшон. обсветча мега гузаронагӣ ҳастем, яъне ки фақат камтар ремонтҳои дигараш мондага дар туреза ҳамин хел кора астай. обсветч мега дар инҷа ҳаст, бо хайхтон аниқ карда мегирем. бо нархи 239,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам савдо ва муомила мекунем мега соҳибшон. дар инҷа одамо уже давоно зиндагӣ кардесиян. метавонед ки уже хонатона сар кунед, камтар ремонтша буд карда дар он зиндагӣ кунед. рақамошон дар поёни видео маромад дигар маълумотша гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи қумсангир, дар ноҳияи кӯчаи таги тема гуфтагӣ аст, далина кӯчаи таги тема. мехел маълумот ҳаст дӯстон, хай бохтон аниқ қадам мегирем. маҳсулоти заминашон мега 12 сотиқ замин аст ки 2 дар хона временка кардагӣ аст, барои зиндагӣ кардан мега мешавад. дар инҷа обсветчам аст мега, мисол срочна бо нархи арзон мега мефурӯшем 50,000 сомонӣ дар ноҳияи қумсангир. ба кадом бардори агар мехоҳед хонаи арзон лозим аст, маромад рақамошон дар поёни видео аст, метавонед аниқ карда гиред набор дига. хона беҳад арзон аст, срочна. маромад рақамошон дар поёни видео дига маълумотша гирем. шумо агар амхали хонаи фурӯшии квартира, замин, мошин дошта бошед, роҳӣ кунед. дар видеои оянда рекламада фурӯш да мемонем. ин бо 12 хонаи фурӯшӣ ки мо пешкаштон кардем. то видеои оянда, худо нигҳбони ҳамаи шумо.